салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату дӯстон ва ҳамватанони гиромӣ. пеш аз ҳама худованди қодира яктои хубу беҳамторо шукрона мегӯм барои тамоми неъматҳо ва хубиҳош. аммо баъд имрӯз мехоҳам дар ду мавзӯъ барои шумо суҳбат дошта бошам. аввалан дар бораи маблағҳо ва кӯмакҳое ки аз хориҷа ба ҳукумати феълӣ Тоҷикистон равон кардагиянд, ёрдам кардагиянд, яъне бепул ройгон грант додагиянд, дар бораи ӯ барои шумо ҳисобот битам. ва дуюм, агар ки вақт шавад, иншоалло як мухтасар дар бораи пешвопарасто ё ки ҳамо баракат аз тайпои Эмомалӣ медонанд ё ки мебинанд, як чанд дақиқаи дар ин бора ҳам як суҳбат дошта бошам. خب ҳафтаи гузашта мо як суҳбат доштем бо шумо дар атрофи фонди хайриявӣ ё ки ҳисоботи махсусӣ барои бемории COVID-19 кушода буданд ҳукумат. ва аз дохил гуфтем аз тамоми сохторҳо, мақомот, тамоми коргарои ҳукумат, аъзо, ҳатто тоҷирҳо маблағ ҷамъ карданд ва ба мардум ҳисобот надоданд ва тақсим накарданд. аз он ҷумла гуфтем ки се боре ки хабар дод вазорати молия аз ҳисобот дод аз карта, аз ҳамон ҳисоботи махсусӣ барои пешгирии COVID-19 5, 12 ва 20 май ки 11 миллион гуфтем ҷамъ шид, то ҳозира ҳисобот надоданд ки 11 миллион дар куҷо сарф шид. ба ғайр аз ин гуфтем пули Эмомалӣ ки аз маоши як моҳаш ва инчунин фонди захиравии президент 12 миллион 400 ҳазор сомона нагзаронданд. то ҳозира мо гуфтем ки мо интизор мешем дар куҷо сарфш мекунанд, дар ки метанаш ҳисобот метан. дидаем ки агар онамо хатлон помош кӯмак рӯй кардан, суғд Бадахшон рӯй кардан, то ҳамуҷара камера аз замин аз осмон ҳамута рафтан. ин шарминдагӣ буд, аммо кардан. агар ҳамин ҷамъ як духтур, як табиба ё сум медоданд, ҳатман навор мешид. оли агар ки ҳамаи сума медоданд, аз он ҷумла ин сумаҳо барои ҳамо маблағҳои ҷидошуда барои табибҳо буд ва беморони ки ба ҳамин COVID-19 гирифтор шуданд барои ҳамиҳо бояд медоданд, надоданд. агар медоданд, боз такрор мекунем ки наворҳо зиёд мешид ки мо пул гирифтем, раҳмат ё ки моро кӯмак мекунанд. хоб нигоҳ кунед, гуфта будем такроран мешавад суҳбат ки Тоҷикистон бемории коронара аз мардум пинҳон медошт, ҷогаҳ мекард, аммо билохира маҷбур шид. шояд ки ман фикр мекунам ба ғайр аз ин ки барномаҳо консертҳоша гузарондан буд, эълон накарданаш, дуюм масъалаш масъалаи кӯмак буд ки мар агар кӯмак кунен, ёрдам кунен, ма эълон мекунам ки вирус мо дорем. шояд ки дуюм паҳлӯш ҳамин буд. аммо нигоҳ кунен 20 март рӯзе ки наврӯзӣ буда дар Тоҷикистон дар минтақо, аз Олмон, кишвари бигем хориҷа, барои Тоҷикистон 1 миллион евро равон карданд. барои чӣ? барои бартараф кардани анами бемории коронавирус. 1 миллион евро. мо ози шумораро қатъӣ рӯзо санадош мегӯм, шумо пештон метавонед ки бинависед ё ҳисобот бикунед. хоб баъд аз ӯ амрикоро медонед ки ҷои кадом давлате, $900,000 8 апрели 2020. ман фақат оз ҳамин 3 моҳи ахира гуфтаистам. ӯ солҳое ки ёрдам мекардан, кӯмак мекардан, оро ман дигар намегӯм, зеро ҳамаи мо шумо медонед ки ҳар сол аз тамоми созмонҳо, кишварҳо ва ҳатто баъзе нафарҳое ки масалан тоҷикаи дар хориҷа ба Тоҷикистон кӯмакҳои зиёд пулӣ, молӣ ва дигар навъҳои кӯмак мераса, аммо ба мардум ҳисобот наметан. сеюм кишвар, хоб сеюм бонки ҷаҳонӣ 11 миллион 300 ҳазор доллар 8 апрел 2020 ба Тоҷикистон равон кард. бонки ҷаҳонӣ. чорум иттиҳоди Аврупо 48 миллион евро ба Тоҷикистон равон кард. ҳама ино гуфтем барои фақат
برطرف کردن یا که پیشگیری از بیماری کرونا ویروس است، یعنی به مردم. خب اینم تاریخ 14 اپریل 2020. نگاه کنید تو این سومو در وقتی اومدن که تاجیکستان اعلام نکرده که در ما ویروس است. دیدین برنامه رشدی سازمان ملل $600,000 دیمی مای 2020 به تاجیکستان داد. $600,000. امریکا $1,069,000 به تاجیکستان فرستاد 6 مای 2020. همون روزی که وزارت مالیه خبر داد که در صورت حساب ما 6 میلیون سومانی از داخل جمع شده. نگاه کن از امریکا 1,069,000 برای بیماری کرونا ویروس فرستادن یا که قبول کردن. صندوق بین الملل $190 میلیون در تاریخ 7 مای 2020 به تاجیکستان داد. امریکا باز هم امریکا $10,600,000 به تاجیکستان 5 ایون 2020 داد. حکومت ژاپن 57 میلیون سومانی به تاجیکستان داد. ایش هم برای بیماری را اما اصلف میگن که وزیر خارجه تاجیکستان طلبیده بود. ژاپن هم ناعلاج مجبور شد که 57 میلیون سومان به تاجیکستان داد. بانک آسیای رشد 50 میلیون دلار به تاجیکستان داد تاریخ 24 ایون 2020. و بانک اسلامی رشد 9,400,000 به تاجیکستان میدهد. ایرا امروز چوب کردن، امروز حسابات دادن که با تاجیکستان میته، اما ایش به خاطر برطرف کردن یا که بحرانی که در تاجیکستان علیه اومده قائل شدن که ما واقعا ضرر دیدیم و خطر کلان در پسه، برای همه ایرا ولی نداده و میتنشون 9,400,000 یا پولی قرض نیستن، یا را رایگان میگن یا یکی همون گرانت رو میگن. بانک آسیای رشد 50 میلیون دلار به تاجیکستان میدهد. ایش هم تاریخی دیگه بارا تکرار کردیم با فکرم 24 ایونی 2020. نگاه کنید انای پول هایی بدن که اگر یا را حساب کنیم 2 میلیون همه دلاروش اگر حساب کنیم 265 میلیون دلار 869 قریب 266 میلیون دلار میشود. اگر تنها دلاروش حساب کنیم که در بین 3 ماه با تاجیکستان فرستادن رایگان 266 میلیون دلار و 49 میلیون یورو و 57 میلیون سومانی. اینای پولایی هستند که برای ما و شما به خاطر مردم از دیگر دولت ها سازمان ها بعد اینا را میدونن که از طرف تاجیکستان هم طلبیدن نامه کمک مدد روان کردن که مردم ما در حالت بد قرار داره، اونا کمک کردن، یاردم کردن. انا ببینید که در تاجیکستان اگنتی اموری نزد پرزیدنت تاجیکستان خبر داده بود که 2019 بدی در 9 ماه اخیر در سال 2019 از 51 کشور دنیا ما کمک گرفتیم در حجم 43 میلیون دلار 2019 در 9 ماه اخیرش. و امسال 2020 در 4 ماه نمی از ینور تا اپریل همین امور همین اگنتی خبر داد که از 43 کشور دنیا ما کمک گرفتیم، کمک بشردوستانه در حجم 8 میلیون دلار. در اینجا تنها پول حساب نکرد، اینا در اینجا داخل میشه از قبیل ارد، روغن باشه یا یکی داروهای دیگر تجهیزات های طبی و همه امیر حساب دارم. انا ببینیم که هموطنان گرامی این را ما برای چی گفتم. اینجا حتی ما چندم ویدیوش میشه و نوشته کردگیم یا که نشان دادگیم برای شما دیگر رسانه ها و دیگر شخصیت ها یعنی برادر و مبارزا برای شما این حسابا را دادگیان گفتگیان. شاید بگن تکراری میشه یا که و نمیتن ما را خدا بزنشان خیلی گپ وجود نداره. ما اگر او را مجبور کنیم مجبورشون کنیم او برای ما حسابات میتن، برای ما شما همه پولا را تقسیم میکنن، اگر چی پنهانی یا که کم کمکی هم تقسیم کرده باشن توزیره، اما حسابات برای ما نمیتن. برای ما خرسان میشیم یا که گفتی همون گپای کوچه شرک میشیم که باز طلب میکنیم. ایو همه ایران امامعلی نخورده، ایران من میگم اشکر همه ایران امامعلی نخورد. در اینجا وزیر مالیه قهرزاده فیضدین قهرزاده، در اینجا قاهر رسولزاده، خود در اینجا جانسی زیدی فساد امنیتش باشه یعنی یتیم، همه ایو ای پول میگیرن، این پول تقسیم میشه.
نگاه کنید هفته گذشته агентии оҷонсии зидди фасод дар вилояти Суғд як номери ватсапи чӣ шуда додае, яъне ки бовариша ки агар кӯмакҳо ё ки ҳамо ёрдамҳое ки аз тарафи эмомалӣ ё ки ҳамо вазорати тандурустӣ барои шумо рафта тақсим нашид дар шумо пурра ва донистем кадом нафар ира медизда ё ки тақсим намекунад ба ҳамин шумораҳо мода хабар битен. ва ба ғайр аз ин 2 июлдам Раҳмонов сафар дошт, яъне чишмчаронӣ рафт, воқеан чишмчаронӣ рафт ба вилояти Суғд, занҳо духтарои Суғда тамошо рафт ва уҷода сурат гирифт. Дидагин ки дигар ман фикр мекунам тамоми президентҳои рӯи дунё суратҳошон як тараф, суратҳои Раҳмонов як тараф, аи зиёдтар мешавад. Барои ҳамин ҷамъ мекунанд сабатҳои дроз, яъне қатора мемонанд сабатҳора, да сабат картошка, пиёз, савзӣ, болгари, қаламфир, ширинак, тезак, ҳамин хел ранга мемонанд, дар пеш ҳама бояд сурат бигирад. намедонам касали сурат дорад чӣ дорад. Ба ҳар ҳол амуҷа рафт дар вилояти Суғд. ҳамин гапа бо амир Раҳмонов такрор кард ки кӯмакҳо ба мардум тақсим нашидестанд. агар хича бегуноҳ гирифт, гуфт ки айҷа суистифода шидеста. ман медонам ки ҷа хичам ҳақша мегира, вазири тандурустӣ ҳам ҳақша мегира, он нафаре ки ба ӯ ноҳия ки ба ӯ вилоят мебара ӯ ҳам дар ҳақша мегира, уҷа раиси вилоят ҳақша мегира, раиси шаҳр ҳақша мегира, баъд намебаранд иноятзода ку Баҳром иноятзода раиси шаҳри Кӯлобад ӯро гунаҳгор мебаранд, бо як раиси ноҳия ё ки як раиси ҷамоати маҳалларо гунаҳгор мебаранд. хачон гӯё ки бегуноҳ мебаранд, ӯро ё тарма мекунанд ё ки ба ҷавобгарӣ ягон ҳамун ҷарима мекашанд. нигоҳ кунед наиҷада ду кишваре ки ман таърихи рӯзшон наёфтам, кӯмакҳошон аиҷа навиштам, таърихи рӯзшонро наёфтам, ай расонаҳо навиштам ки Амрико мегӯяд 2 бор $2.5 миллион ба Тоҷикистон кӯмак кардагӣ будааст дар ҳамин 3 моҳи ахир. дар вақти бемории коронавирус 2 бор $2.5 миллион, яъне $5 миллион. ва ба ғайр аз ӯ Иттиҳоди Аврупо $2,80,000 идам кӯмак кардагӣ. аиҷа ман таърихҳои иёране ки намедонам, фақат кӯмакҳошона дар ҷа ёфтам ва дигароша барои шумо таърихш қадӣ гуфтам. ин чизе аст ки ира намешавам ман хато бигӯм ё ки дар ҳаққи тӯҳмат кунам, ё шояд ки оли ҷама бо баъзеша нанавишта бошам. нафарое ки иҷада агар аҳамият дода бошен ё ки дунболи ҳамин хабарҳо ва ҳамин кӯмакҳо биден, метавонед ки дар зери комментар ё ки ҳамин навор бинависен, коммент кунед. ман мехонмш ё ки ба овоз мехоҳем, дар мардум бояд ира бирасонем. ин кӯмак нигоҳ ки агар барои ман натан, барои шумо натан, яки мо бояд саҳм бигзорем ки ба дигаро битанам, ира ба духтуро битан, ба беморо, ба фақиро, ба камбағало, ба ятимо, ба зиндониё ҳамин пула тақсим кунанд. ин пула барои ҳамира дигар давлатҳо доданаш, надоданаш ки барава арақш бихӯрад, барава ҷашни наврӯзу фестивали атлас адрас иди асал картошкаш бигирад. барои ира пул додагӣ нестанд, агарчи пулҳо дар ин роҳон сарф мешавад. ба ҳар ҳол нигоҳ кунед, мо бояд ёро талаб кунем, сахт бигирем. ҳамин сахт бигирем ку бовар кунед ё ҳисобот метан. инам имрӯз ҳисобот додан, инам имрӯз ҳисобот додан ки як таша гуфтам, бонки исломӣ нигоҳ кунед, қатъи кишварҳои исломӣ, қатъи ҳамин бонкҳо созмонҳои исломӣ ҳисобкитоб ё ки рафтуомад фаъолият мекунанд, ҳамкорӣ. аммо дар баъзе ҳолатҳо баъд мебинем ки худшона душмани ислом мегиранд, худшона баъд дигар аз ислом безор мегиранд. аммо кӯмакҳо бибинед, бонки исломиро чӣ қабул мекунанд? $9 миллион, $400,000 камай. ира ҳисобот додан. ҳамин рӯз биромади хабар, ба филм баъзеҳо дидагем, гуфтанд ки ба хотири баъзе мақсад қишлоқҳо деҳода об неста, об мекашонем, баъзе канализатсияда ё ки баъзе мактабҳоро соз мекунем, раҳҳоро, ҳамин хотир қатъи пула ки гӯё сарф мекунанд то 2025, яъне масраф бояд бикунанд ва ҳисоботам бояд битанда и бонки исломӣ рушд. ана нигоҳ кунед, як чиз дигарам бидонем ки дар ҳамин ҳафтаи гузашта буд Тоҷикистон, ҳукумати Тоҷикистон аз он ҷумла вазири молия аму Файзиддин Қаворзода хабар дод ки хазинаи байналмилалии асъор, яъне дар дунё ба Тоҷикистон 2 миллиард сомонӣ қарзи оҷилу бефоида ба муҳлати 10 сол дод. ба муҳлати 10 сол қарз гирифтан 2 миллиард сомонӣ бефоизу бепроцент, яъне дар байни 10 сол бояд ё бигардонандаш. таърихи 27 июни 2020. ба ғайр аз ин аз бонки исломии рушд $30 миллион
тоҷикистон боз қарз гирифт ба муҳлати 25 сол. панҷими ҳамин моҳи равон, яъне дар июли 2020 аз бонки исломии рушд 30 миллион доллар гирифт, қарз гирифт ба муҳлати 25 сол. нигоҳ кунед, ин вазифаашон амирам бидонед ки вазифа ё 5 сол, 10 сол ё 15 сол пас, яъне ки вазифа ё мераванд, ин вазифа дар ҷошай дигар нафар не ки қарзи ра ки мета 15-20 сола қарз гирифтестанд. ба ғайр аз ин бонки байналмилалии таҷдид ва рушд 73 миллион доллар ба Тоҷикистон мета. ишам ройгонай ҳамун грантай. ирам ҳамин хабаре ки имрӯз чоп шуд, ҳамин имрӯз 7 июл 73 миллион доллар бонки байналмилалии таҷдид ва рушд ба Тоҷикистон мета. ирам гуфтем ба хотири ҳамин буҳрони иқтисодӣ ки ё охи тал бидан. ин ҳамин муовини сарвазири Тоҷикистон Давлаталӣ Саид биромад ошкор гуфт ки мо воқеан муҳтоҷи кӯмакҳои хориҷаем. ай созмонҳо, ай кишварҳо бояд моро кӯмак кунанд ки мо ба қафо намонем ё ки нобуд ашем. ана дидем ӯ таъриф, ӯ худнамоӣ ва ӯ дурӯғое ки дар шабакаҳо дар назди мардум меран афсонашон мехонанд, во ҳичиан, во ноланд. инҷа сумора шумо бубинед, сумора ҳисоб кунед. ба як созмони дигам, созмони Ассотсиатсияи байналмилалии руштам 37 миллион доллар ба Тоҷикистон мета. ҳамирам гуфтем барои ҳамун об, роҳҳо, мактабҳо, баъзе ҳамун вазоратҳое ки ба пул ё ки ба ягон кӯмаки маблағи ниёз доранд ба ҳамвор бояд расход шавад. инам хабари имрӯзай оли надода, ин пулора бояд битанира хабар дод ҳамин вазири молия. нигоҳ кунед, ҳам ройгон гирифтан пул, ҳам қарз гирифтан. ба ғайр аз ин медонед ки Тоҷикистон қариб 4 миллиард доллари амрикоӣ қарздор аст. 4 миллиард доллари амрикоӣ қарздор аст. 1 миллиард 800 ҳазор доллараш, 800 миллион доллараш аз хитой аст. 2 миллион 200 аз созмонҳо ва кишварҳои хориҷа ва баъзе банкҳои ҷаҳонӣ ва монанди бонки ҷаҳонӣ, бонки осиёи рушд, бонки исломӣ ва аз ҳаминҳо қарздор аст Тоҷикистон. 4 миллиард доллари кам нест. ҳамин соли равон, ҳамин 2020 аввали ҳамин моҳи феврал буд, ҳамин Қаҳорзода биромад, вазири молия гуфт ки мо 2 миллиард 800 миллион доллар қарз дорем. 2 миллиард 800 миллион доллар аз хориҷа қарз дорем. аммо бубинед дар байни 4-5 моҳ аллакай ба 4 миллиард расид. ва шояд ки аз инам бештар бошад, зиёдтар бошад, аям бештар зиёдтар бошад. ман ҳамин қадарша ай чизе ки расона дидам барои шумо гуфтестам. ё ай мо пинҳон мекунанд, ай мардум ё ҷога мекунанд, яъне махфӣ мегӯем ку сир, ё кӯмакҳора ва ана қарзора пинҳон мекунанд ки мардум дарак наёвад. аллакай ӯ 2011 замина ба мурғоб фурӯхт, намедонам чанд пул фурӯхт, маблағша намегӯянд то ҳозира. ба чӣ ба фурӯхтанд ишам нагуфтанд. фақат як оли намедонам дар кадом алов сӯхтаиса ба ӯ хиёнаташ гуфта буд ки мо агар ӯ замина намедодем хитой маҷбур мегирифташ. ва инами замини тарафи чоркӯҳ ку ҳамиран ман ба боварӣ комил мегӯям ки ба Қирғизистон фурӯхтагиянд. барои ҳамин ҷанги даво ҳар моҳ қариб якборӣ дар расонаҳо дар сари забонҳо мехеза баланд мешавад. иран фурӯхтагиянд. кадом рӯзи кадом вакилаш яки қоил мешава. вакило амина алӣ шидан бибинем ки қонунҳо биромад. инами тамоми ҳамин маблағҳорам дар вакил, дар парлумон, палатаи поёнида ҳисобот доданд. не ки во як таҷдид намебирояд. бовар мекунед 61 нафар, 46 мард, 15 зан, як нафараш зид намебирояд. як нафар ки нахоҳ шумо як нафар да ҳамин чиз яъне ки маъқул набошад. як нафар нахоҳ пайдо нашавад ки бояд ки ҳамин ҳисобота битен ё ки ҳамин кӯмакҳоро ба ниёзмандон ва бечораҳо бирем битен. як вакил намедонам кнопкаҳои сирф вайрон бошад ё ки метарсанд ки мебаранд зиндоншон мекунанд. хоб ана ибад мухтасаре дар бораи ҳисоботи маблағи пулӣ ки аз хориҷа ба Тоҷикистон омад ва барои шумо таърихш қатӣ, рӯзиш қатӣ гуфтам. инайрам бидонед ки вазири тандурустӣ, яъне собиқ пешинаш Насим Шарипов
در روز 5 می امامعلی رو از وظیفه گرفت، از وظیفه گرفتش و در حال این وزیر نو عبدالله جلیل زاده باشه این را آورد در جای ماند و او را ما یک چیزش در حیرانم که وزیر پیشینه را پیشنهاد کرد با پارلمان که قبول کنین، تصدیق کنین، یعنی امیر ای وظیفه باید آزاد کنین. دیگر جوابش نگرفتیم که همون پارلمان راضی شد که امیر وظیفه بروه که نه باید جواب داشته باشه. امیر را میدونین همون صحیفه رسمی پرزیدنت بدرویم وقتی که پرزیدنت ای وظیفه آزادش کرد فرمانش برآورد باید که تصدیق شود در پارلمان که پالات پایانی باشه یا که بالای اگر که باشه خیلی بچه خچه او دیگه اتوماتیک یعنی که میگیره تصدیق میکنه که بله من راضیم که یه وظیفه بره نه که بود جوابش باید در مردم بگن کو که همین وظیفه واقعا رفت جوابش ما در نگفتن. ما هم این حساب کتاب شما را هم این خبرهای شما را باید ما بدونیم، مردم باید بدونه وقتی که برای مردم باشین و که مردمی باشین. و این 15 هم ده 2 هفته پیش 3 تا معاون دیگه شا عوض کرد، یعنی معاونای سابقه یا تاشا سعیده عمرزاده را به نفقه روی کرد و 2 نفر دیگه شد به دیگه وظیفه یا یکی شاید ای وظیفه آزاد چون کرد دیگه هیچ که نمیدونه، یعنی مخفی میمونه. معاونای نو موند. این پول ها در وقتی بدن هموا با اکثریت شما میگه، یعنی این پول ها را او باید به مردم یا که به اون بیمارخانه ها تقسیم میکردن. ولی ان شاء الله ما در صحبت آینده تمام این کمک هایی که از قبیل مثال کمک های طبی، تجهیزات و لوازمات به چند تونه از کدام دولت چند قدری به تاریخ روز قدر ان شاء الله برای شما گفته استم پیدا میکنم، همش حسابات میتم او را هم باید حسابات بتیم که ما از بعضی هموطنان شنیدم که میگن از پول خودشون میرن دارو میخرن در خونه‌شون توبت میوردن، اما بیمارایی که به همین کرونا ویروس گرفتار شدن از پول خودشون میخرن دارو را میرن در خونه‌شون توبت میوردن که در جای وزیر نو یا دروغ گفته بود که توبت به پول داروها به پول. میبینیم ان شاء الله که او کمک ها را برای شما برسونه و تا هفته دیگر شاید که یگان حسابات یا با بتن ما حالی هم حسابای را نگاه دارم، همین حسابای پولی باشه او فوند رحمانوف باشه حساباش را من انتظارم و در آینده هر وقتی که یا حسابات بتن که پول در کجا رفت اگرچه شرم میکنن ایزو میکشن حسابات نمیتن در مردم، اما باید ما طلب کنیم به مردم با میگم که حق ما و شما اگر ما و شما در اون سوم نیاز نداشته باشیم یا که در کار ما نباشه گفتم که بیمارا و مردمی داریم که احتیاج دارن ما و شما باید که حق ما را طلب کنیم تا یا بیارن حسابات بتن.